Суба хайр, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Муҳаммад Иқбола, дига мо намегузорем ки як номи зани тоҷика пас бизана. Дина як афғон занг мезана, мега Исаков, нагузорем ки дар ягон ҷо зани ислома пас бизана. Мега оз дар Афғонистони мо чӣ корое киста? Дина мега ҳамсояи мара 6-сола духтара мега ба як мардаки 47-сола никоҳ кардан додан. Гиря мекунад. Мега ман 53-сола одам ҳастам. Ман ду кӯдак ман савдо кардам мега. Муҳаммад Иқбол, ми саволи мо дар ту ҷавоб бите. Хай мо дидесем ки ту ай номи қомандон мегирезӣ. Барои чӣ мегирезӣ? Барои чӣ сраза мекуши телефона, сирх мешавӣ, гизала мешавӣ? Хай бубуро бугӯ ки занум 3 талоқ охи мегӯй ку и қасамои назатиё. Бугӯ занум 3 талоқи мара расидагӣ нест, изорма поён кардагӣ нест. Мара чӣ гапои гуфтеси ман гуфтесам ку? Чӣ тӯҳматое кеси? Ту аз Худо наметарсӣ? Ман медонам ту зидди Худо ҳастӣ. Чӣ ба ин савол ту мегирезӣ ай қомандон? Қомандон ғулом меган, кӣ меган? Чаро мегирезӣ? Мардум дар масҷид ман ҳамира савол метавонанд. Дар метро, дар таргоҳи сентро, дар тамоми ҷо, дар таксиё даже мешиносам, мегӯянд чӣ ба омаем? Сухани қомандон сраза сирх мешава, гизала мешава. Хай ҷавоб бите. Кие қомандон? Мегӯянд ку бахти аввалай. Я борига мегӯяд Муҳаммад Иқбол, последний. Агар я борига зани тоҷика пас мезанӣ, ту тамошо кун. Ба Худо қасам, по полной программат мекунам.